ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Тамошобинони гиромӣ, инҷо барои шумо як влоги ҷолиб омода кардам. Марҳамат, тамошо кунед, лайк ва дастгирия фаромӯш накунед. Бонувони азиз, чӣ хеле ки аксарият медонед, ман ғайри тарбияи фарзандон боз дар ширкати Атомӣ ҳам кор мекунам ва якояки шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи Атомӣ даъват менамоям. дар ширкати Атомӣ ғайри кор ва фаъолият кардан шумо метавонед маҳсулотҳои босифатро, баъдҳои беҳтаринро барои худатон, барои фарзандонатон дастрас намоед. ман ҳам инчунин маҳсулотҳои беҳтаринро аз ҳамин ширкат барои аҳли пайвандонам харидорӣ мекунам. яке аз маҳсулотҳои беҳтарини ин ширкат ин витамин С аст. ҳам барои худам ва ҳам барои фарзандонам истифода мебарам. тарзи истеъмол кардани витамин С: дар дохили зарфи обдор, оби ширгарм 3-4 пакетики витамин С-ро илова мекунам ва дар давоми рӯз фарзандони ман 1 стаканӣ истеъмол мекунанд. витамин С чун антиоксидант организми моро аз вирусу инфексияҳо ҳимоя мекунад. баъди илова кардани витамин С, маззаи об тамоман дигаргун намешавад, яъне ки на маззаи туршӣ медиҳад, на маззаи ширинӣ. метавонед барои кӯдаконатон диҳед. чӣ хеле ки гуфтам, иммунитети кӯдаконро баланд мекунад. бахайр апа хоҳарони азиз, имрӯз як намуд пироги болаззат омода мекунем. ҳам тез тайёр мешавад, ҳам ингредиентҳои бисёр лозим нест. барои ин ба мо равған лозим, тухм, кефир, шумо метавонед сметана ёки шир илова кунед ва творог лозим аст. инҷо як дона твороги 200 грамма, камтар ванилин ва 2 қошуқ шакара якҷоя мекунем. бо блендер ёки бо вилка мекӯбем. хайр бошад. соати мо 11 шудагӣ. Ҳасан Ҳусейна Челябинск гусел карда истодаем. мусобиқа мераванд 4 рӯза аз тарафи самбо. худо хоҳад ҷоҳои аввала ишғол карда мебиём. худо хоҳад рюкзакошон ба чизои поезба мепӯшидагишона якта рюкзак ба продукта додам. ҳамагӣ 8-10 соат ба мерасанд. поездкати ана ин сумкава сару либосашона гирифтам. имрӯз 24 апрел. имрӯз Челябинск мераванд. рӯзи 3 май Солилецк ба мусобиқа мераванд. Солилецк ин уже области худом Оренбургская область. баъд 3 май ба Кувандык мераванд, 11 май ба Солилецк. На эту сумку тоже ставь. Все пусть бабушки идет. Ташкентский? Челябинск, Ташкент. Провожающий. инҷо бошад духтаро рӯзи дигар аст. Настенка попкорн омода карда истодааст. якҷоя ҳама каса прямои транслясияи баромади Ҳасан Ҳусейна тамошо мекунем.
камтарак навор аз баромати Ҳасанҳусен барои шумо ҳам гузоштам. ман медонам ки влогҳои маро модарони серфарзанд тамошо мекунанд ва боварӣ дорам ки каме бошадам мотиватсия медиҳам. инҷо баромати Ҳасанҳусене тамошо дорем. Поправка. На третий ковер приглашается Попов Дмитрий, Оренбург, Попов Ярослав, Челябинск. Приготовиться Тараскин Марк. Сергачева Матвеем. У Хасана 2 балла? Ага. инҷо бошад духтаро агарот баромадем. Ҳасанҳусен ҷои сеюма ишғол намуданд. беҳад хушҳол шудем. то охират трансляция тамошо кардем. моҳи феврал аз магазини Светофор ана ҳамин гортензияҳоро харидорӣ кардагӣ будам. 2 дона ҳозир мекорем. акнун мувофиқи упаковка ана ҳамин гуна бояд шавад. хайр мебинем. Настя ва Маша барои ман ёрдам дода истоданд. доимо духтаром ҳамроҳи ман дар агарот бошадам, дар омода кардани хӯрок бошадам, доимо кӯмак мекунанд. инҷо бошад Соҷида ҳамроҳи Амина меҳмонӣ омад. як савол буд оиди питании Амина. як хоҳараки ман савол доданд ки чӣ гуна витаминҳоро мо медиҳем барои кӯдак. барои Амина мо ягон намуд витамин намедиҳем. то ҷое ки ман медонам барои кӯдак аз 1 солагӣ витамин додан мумкин аст. яъне шири модарашро намехӯрад, танҳо смесь, пюре, печенье, шир, пюре аз сабзавот, аз мева медиҳем. ҳам аз магазин харидорӣ мекунем, ҳам худамон тайёр мекунем, бульён медиҳем. бисёртар манни каша тайёр мекунем духтаро. манни кашаи 5%, яъне ки 200 миллиграмм об ва 200 миллиграмм шир илова мекунем. шири хонагӣ не, шири магазинӣ, ширҳои агуша, ширҳои тёма, аз ана ҳамин гуна ширҳо харидорӣ мекунем. духтаро ваъда медиҳам ки ягон рӯз вақтама ёфта барои модарони ҷавон тарзи омода кардани манни кашаи 5%ро нишон медиҳам. барои кӯдаконам ман доимо ҳамин манни кашаи 5% медодам. имрӯз тамошобино уборка кардем ҳавлиҳоя. гулое ки аз як ҷо ба дигар ҷо шинондан дар кор буд, шинондем. гулое тақсим кардем. гортензия шинондем. инҷо бошад бонувони азиз, интернет-магазини як бонуи муваффақро барои шумо тавсия медиҳам. дар интернет-магазини хоҳари мо ҳамаи намуди либосҳо, ҳамаи намуди пойафзол барои ороиши занҳо,
либос барои кӯдакотон бо нархҳои арзон метавонед дастрас намоед. Силкаи группашона дар якум комментария закреплено мекунам. Марҳамат дароед, нархҳоро бубинед ва барои заказ метавонед нависед. Доставка ҳам ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ҳам Тоҷикистон доранд. Марҳамат, зангҳо ва смсҳои шуморо интизор ҳастем. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад.